Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки тансиҳат, хонаобод ҳастен. Ина дар иҷа дар хонаи мо имрӯз қурутовкунӣ будай. Ина иҷа очам қурутов кадистай. Қурутови кулобигӣ, настоящий қурутов. Ина дар иҷа бибии Манзура фатир кадистай, фатир чикидистай. Ина иҷа пиёздоша реза кард. Резашон кардӣ, а? Ина коча гап за. Ассалому алайкум, фарзандои азиз, даро, бачаҳои меҳрубон. Ина мо бо ба дуои шумо соғ саломат боз ба пеши шуморо бо ба ғарибиёро омадему шумо беҳад миннатдорем. Ина ма бо саҳат шидаму ина бо қурут каф зада шудаму қурутови тоҷикӣ мекунам. Очамшон қурут овардан, гуфтем, қурутов кунем. Ина биен, қати мо қурутов бихӯрем. Қурутови настоящий. Чӣ кидиам фатира? Фатира ина чӣ кидози, фатира мебарем, мемоем, насиб боша. Дар иҷа пиёзоша реза мекунам. Қурутов мекунем, бачам. Иншолло, ки дар куҷое бошен, дар паноҳи Худо бошен. Худо хортон накунав. Парвардигор ба пеши аҳли байтон, падару модаратон соғ саломат биравен, ба дасти пур, ба сари баланд, тани сиҳат, умри дирози ба баракаттон битав, ба фарзандота фарзанд битав, бебахтота бахт битав, бедавлатота давлат битав. Чӣ муроду мақсади неки дорем, ба муроду мақсадтон бирасонед, Худо Омин. хортон накуна. Омин, раҳмат. Ман барам, оз чӣ кунам, фатира бимонам. Аввал оча қурутовам хеле мекардан, а? Аввал, аввали аввал ҳамин тоҷикҳои мо ҳамин хел қурутов мекарданд. Қурута каф мезаданд, фатир мекарданд, фатира реза мекарданд, ай шав сар мекарданд. Як қобча қурута, як қобча орда фатир мекарданд, мардума нон медоданд, рӯғани зарда об мекарданд, як табақ. Рӯғани зарди хонагира? Як табақ қурутови тоҷикира чанд қадар одам мехӯрд, рӯзотӣ мекард. Ози қурутовҳои шакарованд. Помидору бодрингшон медозанд? Медозанд, помидору бодринг намедозӣ. Қурутов ҳамун қурутова. Оз якира ов мекуниву чӣ мекунӣ, дар иҷа мегирӣ? Иҷа мерезм, бо мешакам. Бо инаи ов медозӣ? Ов мерезм, бо мешакам, ва ҳам қади аму чӣ мекардагира. Дар чакдон боша, фатир кунӣ, баъд фатири чакдонӣ сангакӣ бикунӣ. Бо фатири чакдонӣ бу дигай фатири ордмол мекунӣ. Хай, чӣ намекунад, дар ғарибиёам қашдани шукрона, ина қурутои ватан. Дар куҷое ки ҳамин тоҷико бошанд, чӣ бошанд, ҳамин чишона гум намекунанд ҳеҷ вақт. Расму русумшона. Расму русумшона ҳеҷ вақт. Бо аввал, иншолло, ба амри Худо, ки бо тӯй мекунему, тамошо мекунему, Комрона зан метем, арӯс меёрем, ҳавло меёрем. Насиб, иншолло. Орбезон мекунем. Сабринарава. Сабринарава. Насиб, Худо хоҳад, иншолло, ки Худо тӯи тамошо шавад. Худо камтарак дига кашбад. Ина очам паспортча, ака, насиб боша, пага мерем, пага мерем, насиб боша, паспортча мегирем. Мегирам, ака. Очам гражданини Россия, ина дина присягаша қабул кард. Ози бо присяга мехонда, е тоба. Май 70-соларо присяга қасам додан. Қасам ниdoдан очама, ки кампир бунаро ягон гуноҳ куна. Ба амри Худо, дар 70 рафтам, ба ватанам, ба ягон миллатам, ба ягон чи хиёнат накардам. Иншолло, ба амри Худо, каданӣ нестам, мақсад надорам. Доим ҳар вақт ҳамин фикрам некиай, хизмат кардан ба ватанай, ба миллатай. Фарзандои хуб дорам, фарзандомам ба роҳи ҳамин рост ҳидоят куна Худо. Ҳамоноам фарзандои хубанд, хондагию соҳибмаълумотанд. Худо дунё тинҷ боша, амон боша, серию пури, фаровонӣ, арзонӣ боша, Худо, ҷанг набоша, ҳамаш нағз мешавад. Тоҷикистон чӣ хеле вазъияту, Тоҷикистон созай? Тоҷикистонам созе, бачам, созе. Ҳамин камтар ҳамин бекорию бесумиш чай набоша, Тоҷикистон биҳиштай, биҳишти рӯи замин, ягон камбудӣ надорад. Камбудиш ҳами камтарак, ҳами кор ҳаст, ҳами кор аст, сумаш камтарак. Ҳами сумаш ки мувофиқи кораш боша, ҳеҷ камбудӣ надорад, биҳишт ай биҳишт. Гарм ай, ҳозир мегӯ ки баҳор ай Тоҷикистонда мепарад. Соз хай. Хай, инай паси очам бо инаи хоҳарам омадай гражданство гирифтанӣ. Иншоалло ки ҳам хеле баъд рафтан мегира. Иншоалло, мо барои ҳами чимон, ҳамаи меҳнатомон барои ҳам фарзандоай, ки ҳами фарзандо азоб накашанд. Иншоалло ки ино зи чӣ мекунад, очам насиб боша, кафш мезана. Оча шалпар шти, ка дига бо Манзура каф бизана. Қурут малоима ки хушрӯиштаки. Мулоим мешава, бо мулоим мешава. Очам шалпар шида, иҷа Манзура ина боша ки дистай. Дастута боло кун. Мулоимак шудани. И қурутора ма чӣ кардам, тар кардагӣ будам. Як чанд соатан тар истодан, ай сар тар истодан. Вақти шакидан мулоим мешава. Очам шалпар шид. Ман даст назадам. Ба мазза мешава. Нишонтон метам, шумо худтон бикунед. Қурутови очагӣ. Қурутои очагӣ, фатири очагӣ. Қурутои очагӣ, қурутои ай оча. Очагӣ, қурутои ватан, қурутои ватан. Қурутош паридестан. Мана паронусу. Хема сахт сахт кистам. Ман сахт мекунам. Ина, дӯстони азиз, дар иҷа фатирмона гирифтем, реза кардем, ҳамаша тайёр кардем. Ина оча менам хеле мекунад қурутова. Оча, ку гап зан. Қурутои бобогӣ инам. Аввал очаи ма чира мереза, чакара, қурута. Мерезем ина бо айболош, баъд фатира мемонем. Қурута, қурута об кад, рехта, айболош ина ака чира мемона, фатира. Мемонем. Одамои дига, бисёри одамо қурута айболо мерезанд, чакара, леки очаи ма мега ки қурутои настоящий мега, инам хеле мега. Қурутои настоящий мо чакара айта мемонем, қурутау ина, баъд фатира мемонем, ина бо фатира мемонем. Не, хеле мекунам. Тари мо мекунем. Айболош бои дига чака бирезем чи, оча? Хаяки ҳаваси хутун хутуна буфур агар. Барои ки фатираш тар мешава ки баъди хеле. Мешава. Насиб боша, ози ай дасти очам ака ина қурутов. Қурутов мехӯрем, насиб боша, худо. Бумон мешани мегӯям. Мемониша? Ҳамеша мемонем. Чакара болош бирезем, нонот хок меояд. О, мерези ози. Руғана ки рехти, чӣ намешава, ир фатира шуруа. Ина очам чӣ кардак, ина нона фатира монд. Боз ҷақати биби Манзура спорить кардесан ки мега болош камта дига чака мерезем. Хай, камтара дига брезиши, чӣ намекунам, ба мазза мешава. Ки намерезам ман ҳамон ташта қурутова, баъд тамом, дигаша ман намерезам. Ина хел, ина пиёза биёр, ина болош бимонӣ. Пиёза ози. Ина ина пиёзаи болош бимон, ана пиёзаи болош ки мондӣ, ина пиёз бимон. Чӣ қурутои фасони, қурутови настоящий меганира. Ина ира. Қурута ина об кардем. Тамом, ира дига намон пас. Ана баъд қайқами чӣ мекунем, мехӯрем. Руғана мебарем, ҷаззаст када. Оз руғана меёрам ба инҷира. Ба меёриш. Оз гарм шаваш ру. Ина биёр, бикунаш, ҷаззаст кана. Инами ҷаззаст када ки дами ки чӣ шид, ин наиби қурути ки дар чака ки дар тай нами қурутат мекашаш, фатират. Ина баъд руғана ки мерезӣ, и фатират мепаза. Инами хел қурут айдра нем фатира мекашиу ба мазза мехӯрӣ. И таърих қурутое ки айболош чака брезим, тари мо надидем. Мо дар вақташ ҳам хеле мекардем қурутова. Ина ючам хеле мекарданд дар вақташ хонашон қурутова. Аввал чакара об мекарданд, мерехтаянд, баъд қурута об мекардаянд, мерехтаянд аввал. Баъд ай болош фатира мекарданд, баъд пиёза, баъд рӯғана. А одамои ҳозира чӣ мекунанд? Фатира реза мекунанд, ай болош баъд мекунанд. Ҳозир мо хай иҷа спори чидак бисёр, бароям қа ҳам иқа чакара рехтем, гуфтем, ки ҳеч ка хафа нашава, ҳеч ка спори чидак иҷа. Ҳеч намекунад. Ки рехти, фатира ба мазза мешава, бирён мешава рӯғани ҳаму чида. Баъд инами хел мекашию ҳами хӯрдан мегирӣ. Чака бояд натова. Инами хеле бамазза, бисёр бамазза омадаге ба хиёлам. Ина, дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаи мо биен, қурутов хӯрӣ. Биен, духтарако, бачако, биен, ҳама каса қурутов мехӯрем. Ози рӯғанша биёрем, хай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Рӯғани зарда ина ов кардем. Ҳамаша Ина, дӯстони азиз, рӯғани зарда ов кардем, рехтем. Биёен, ака, дастотона бишӯем, қурутов. Сабрина, фарёд акота, биёен. Биё, чабши. Марҳамат, қурутови кӯлобӣ. Тура дидам, ҷон, тура дидам, тура дидам, ҷон, тура дидам. Суханои каму зиёдай паризод аз ту шунидам, ҷон, тура дидам. Суханои каму зиёдай паризод аз ту шунидам, ҷон, тура дидам, тура дидам, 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 ҷон, тура дидам. Ошиқи зорат манам, мунису ёрат манам, саги шикорат манам, то туро дидам. Ошиқи зорат манам, мунису ёрат манам, саги шикорат манам, то туро дидам. Суханои каму зиёдай паризод аз ту шунидам, ҷон, то туро дидам. Суханои каму зиёдай паризод аз ту шунидам, ҷон, то туро дидам, то туро дидам, ҷон, то туро дидам.